вобаста аз таъкидҳои доимӣ бисёре аз марказҳои дилхушӣ берун аз реҷаи корӣ фаъолият намуда шабона бо садои баланди мусиқӣ оромии шаҳрвандонро хадалдор месозанд. вобаста ба ин дар асоси муроҷиат ва шикоятҳои шумораи зиёди шаҳрвандон бо мақсади ба танзим овардани фаъолияти чунин марказҳои дилхушӣ ва ошкору пешгирии ҷиноятҳои ахлоқӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт дар ҳудуди шаҳри Душанбе амалиёти шартӣ бо номи ахлоқ ва тартибот баргузор карда шуд. амалиёти мазкур гарчанде аз соати 1 шаб оғоз гардида бошад ҳам, вале мушоҳидаҳо нишон доданд масъулини марказҳои дилхушӣ реҷаи кориро дағалона вайрон намуда бо мақсади ба даст овардани манфиати молиявӣ ба фаъолияти худ идома медоданд. аз ҷумла дар ҷараёни баргузории чорабинии профилактикӣ беш аз 17 маркази дилхушӣ аз қабили марказҳои дилхушӣ Бухоро Палас, Самира, Шоми Данғара, Ситора, Токио, Манхэттен, Мажор, Ҷавонон, Шоми Кулоб, ПМС, Садои Дӯстӣ, Водии Гургон, Ҳулбук, Малика, Шоми Пойтахт ва маркази дилхушӣ Лондон мавриди санҷиш қарор дода шуданд. зимни санҷиш муайян гардид ки мутаассифона шумораи зиёди занону ҷавонон дар чунин маконҳо бо нӯшидани машрубот ба ишрат машғул шуда меъёри одобу ахлоқро вайрон намуданд. зимни чорабиниҳои санҷишӣ беш аз 300 нафар занону ҷавонон барои суҳбат ба милитсия дастрас карда шуданд. аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт бо шахсони дастрасшуда бо мақсади риояи одоб ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ минбаъд роҳ надодан ба амалу кирдорҳои ғайриахлоқӣ суҳбатҳои профилактикию корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуданд. ҳамзамон бо ҷалби кормандони самти ташхиси криминалистӣ ва мутахассисони соҳаи тандурустӣ ташхис ва суҳбатҳои инфиродию тавсиявӣ баргузор карда шуданд. қобили зикр аст ки дар ҷараёни баргузории амалиёти ахлоқ ва тартибот фаъолияти 17 маркази дилхушӣ барои вайрон намудани реҷаи корӣ қатъ карда шуданд. ҳамзамон нисбати роҳбарони ин марказҳои дилхушӣ барои роҳ додан ба қонуншиканӣ ва дағалона вайрон намудани оромии шаҳрвандон ва одоби шаҳрнишинӣ маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда чораҳои таъсиррасони қонунӣ татбиқ карда шуданд. бо назардошти ҳолатҳои мазкур раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз шаҳрвандон хоҳиш менамояд ки бо мақсади ба танзим овардани фаъолияти чунин марказҳои дилхушӣ ҳангоми мушоҳидаи қонуншиканӣ ва берун аз реҷаи корӣ фаъолият намудани онҳо ба мақомоти милитсияи пойтахт муроҷиат намоянд.